1 кило помидор то 12 сомонӣ, 1 кило қаламфури булғорӣ то 18 сомонӣ, 1 кило бодринг то 10 сомонӣ. ин натиҷаи ба якбора сардшавии ҳаво дар тоҷикистон аст ки қимати асосан маҳсулоти полезии ниёзи ҳаррӯзаро нисбат ба як ҳафтаи пеш тақрибан 1 баробар боло бурдааст. Қимат чиданаш ки аями барф да. Вақте ки барф мезана, уже теплицаҳо маҳкам мешаванд, алов мекунанд, расходшон калон мешавад. Ай ҳамун ҳисоб 1 сум, ним сум мехезад. Ако у сол бисёр бад хесаби ин сол хай бо ваъда додестиянд ки бисёр бад қимат намешавад, барчи ки маҳсулоташон хуб шидест, заминошон, парникошон. Асосан маҳсулоти кишоварзӣ ва полезие ки аз хориҷи кишвар, хусусан Узбекистон, Покистон ва Қирғизистон ворид мешавад, ба якбора боло рафтааст. тоҷирон мегӯянд коҳиши маҳсулоти кишоварзии дохилӣ боиси бартарӣ пайдо кардани маҳсулоти ҳамсон аз кишварҳои ҳамсоя шудааст. Помидор Самарқанд 12 сомон фурӯхтестем. И колхоз Россия, инаи ҷирғатой. Ватани ай худмо. Чанд пулиян ин? 10 сомон, 12 сомон дорем. А бодрин Самарқанди, ваям 10 сомон. Ина бақлаҷон Самарқанди. Болгарский ай худмо и Самарқандай. дар 2-3 рӯзи қабл нархи 1 кило сабзӣ то 4 сомонӣ фурӯхта мешуд, зеро маҳсулоти сабзии дохилӣ ҳанӯз вориди бозор нашуда буд. дар бархе бозорҳо ҳанӯз ҳам ҳамон нарх аст. асосан бо ин қимат сабзии воридотӣ аз Қирғизистон фурӯхта мешуд. ами сабзӣ то 4 сомона буд, вақте қимсангир буромад охирша то 3 сомона фурӯхтем, то 3 сомона. ҳозир дигар қимсангир ки буромад арзонтар 2 сомон ва намегирам, бароям намегирем. дар баробари гароншавии маҳсулоти полезии кишоварзии воридотӣ нархи орди гандуми Қазоқистон низ боло рафтааст. тоҷирон мегӯянд, орд асосан дар бозорҳои Душанбе аз гандуми Қазоқистон аст ки дар вилояти Суғд истеҳсол мешавад. вале нархи орди тавлидоти худи Қазоқистон дар бозорҳои Тоҷикистон то 185 сомонӣ боло рафтааст. нарх навор 160-165 сом орди хуҷанд. гандуми Қазоқистон. пештар ам ё чанд? 150 сом, 145 сом пештар. чанд қапет? ягон 2 моҳ пеш. гароншавии нархи маҳсулоти кишоварзӣ дар Тоҷикистон маъмулан дар фасли зимистон ва аввали баҳор зиёд ба мушоҳида мерасад. зеро тавлидоти гармхонаии маҳсулоти полезиро кишоварзон дар ин фаслҳои сол фурсати муносибе барои дарёфти даромади бештар унвон мекунанд.